салом ба ҳамаи он нафароне ки айни ҳол барномаи моро тамошо доранд. ин навбат мо тасмим гирифтем ки доир ба силсилафилми туркии ҳомиён ба шумо маълумот диҳем. аз тамошои ин сериал 13 сол гузаштааст, вале манзараҳои зебову ғамангези он то ҳол аз ёду хотираи мо нарафтааст. сериали пурбинандаи телевизионии ҳомиён аз тарафи студияи шабакаи саманёлу рӯи навор оварда шудааст. ба наворгирии филм аз моҳи феврали соли 2008 то моҳи июни соли 2011 идома кардааст ва аввалин қисми он ҳамон сол, яъне соли 2008 аз шабакаи саманёлу пахш гардид. ин сериали драмавӣ, боевикӣ ва детективӣ аз 4 фасл ва 134 қисм иборат буда, ҳар як қисми он 90 дақиқа идома мекунад. دقت کن. ёдовар мешавем ки 19 сентябри соли 2011 бо дархосту пешниҳоди зиёди мухлисон ҳунармандони филми ҳомиён аз тарафи студияи ҳамсадо ба кишварамон тоҷикистон даъват шуданд ва халқи меҳмондӯсти мо ин меҳмонони арҷумандро бо як тантанаи хос пешвоз гирифтанд. Selam Tacikistan. Selam. Selam Tacikistan. استقلالiyati Cumhuri Tojikiston mübarek dostoni aziz. Bu şumara dar koki borbat intizar. پاینده با دوستی در ضمیر ما نمی غنجد و غیر از دوست کس هر دو عالم را به دوست
کنید.